Салом алейкум, бародари азиз. Худои дар канали Ибн Сино подписаться кунед. Мо мехоҳем ки ҳамин подписчикамо 100 1000 та бошанд. Баъди 1000 та ман мисол метавонам ки прямой эфир кунам. Ҳар як оператсия ки мо мегзарем, ҳар як оператсия ки дар мо мешавад, ман мехоҳам ҳама инора подписа прямой эфир кунем. Грижа позвоночник, ну нейрохирургический профиль, брюшной полос, ҳама инамо дора. Чикар накор. Прямой эфир. Консультатсияро бепул барои шумо баргузорӣ мекунем. Консультатсияи духтара бепул. Ба ягон духтара пул мол натево. Бидро ҷура дар канали Ибн Сино подписаться кунед. Тамом, то дигар ҳеҷ чиро наҷа. Канал подписаться бжиқ нашавора. Тамом. Всё. Баъд ҳар як видеоро ҷура медиро тамошо мекунед. Дар ҳар бораи ҳар як дору маълумота ман додан рафтан мегирам. Медиро ҷура духтар намекоҳӣ. Медиро ҷура дар онҷа подписаться карагӣ ки то лечение худат худ менависӣ. Хай бародаро, дар амони Худо, Худо нигаҳбонтон бошад.